Пас касе ки намоза тарк мекунад, торики салот аст, ё ҳамроҳи Қорун ҳашр мешавад, ё ба рафоқати Фиръавн, ё ҳамроҳи Ҳомони вазираш, ё ҳамроҳи анами бадбахти Убай ибни Халаф. Бародарои азиз, ҳамчи як бародар насиҳат бекунем, ки масъалаи намоз бисёр ҷиддӣ аст, бисёр ҷиддӣ аст. Бисёр эҳтиёткор бошед дар масъалаи намоз, лофу газофи касеро гӯш накунед. Шахсе ки ба хотири молу сарвати дунё намоза тарк мекунад, ӯ ҳамнишини Қорун аст. Шахсе ки ба хотири ҳукумат, ба хотири давлат намоза тарк мекунад, ӯ ҳамнишини Фиръавн аст. Касе ки ба хотири риёсату вазорат намоза тарк мекунад, ӯ ҳамнишини Ҳомон аст. Касе ба хотири тиҷорат, ба хотири мардикорӣ, ба хотири кори дунявӣ намоза тарк мекунад, ҳамнишини Убай ибни Халаф аст. Аллома ибни Қайими Ҷавзия ҳамин ривоята дар Зодулмаодаш овардааст, ҳамин шарҳу тавзиҳа овардааст. Пас бародарои азиз, нисбати намоз бисёр бояд мувозиб бошем, ки ин як ҷиноят аст, қасам ба Худо. Имрӯз номи мавзӯи мо ҳукми торикуссалот, ҳукми шахсе ки намоза тарк мекунад, намоз намехонад, ки дар шариат чӣ ҳукм дорад. Ва мо ҳар чизе ки мегӯем аз Қуръону аз аҳодиси Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ва аз фатвои мазҳаби муҳаззаби Имоми Аъзам Абу Ҳанифа гап мезанем. Ягон ҳарф аз худам гап намезанам. Хоҳиш мекунам, мабодо бо димоғ то аз мо насӯзад, ки ҳукми шариат аст. Мо масъул ҳастем, муваззаф ҳастем, ки ҳукми шариата ба бандагони Худо расонем. Ҳазрати Имом Муслим ва асҳоби сунани арбаа, яъне Имом Насоӣ, Имом Абу Довуд, Имом Тирмизӣ ва Имом Ибни Моҷа дар сунанҳои хеш, ака аз Имом Муслим ку саҳиҳ аст, боқимондаҳо ҳама бо номи сунан ёд мешаванд, яъне суннатҳо, маҷмӯи суннатҳо. Аз Ҷобир ибни Абдуллоҳ разияллоҳу анҳ, саҳобии бузургу ҷалилулқадри Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, ривоят мекунанд, ки ҳазрат фармуд: самиъту расулаллоҳи саллаллоҳу алайҳи васаллама яқул байна арраҷули ва байна ашширки валкуфри тарку ссалоҳ. Яъне Пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васалламро шунидам, мегӯяд Ҷобир ибни Абдуллоҳ, ки фармуд: фарқи байни марди мусулмон ва байни ширку куфр тарки намоз аст. Фарқи байни марди мусулмон ва байни ширку куфр тарки намоз аст. Бибинед, Саҳиҳи Муслим эҳтиёҷ ба шарҳ тавзиҳ надорад. Саҳиҳи Муслим дар паҳлӯи Саҳиҳи Имом Бухорӣ меистад. Саҳиҳтарин китобҳо баъди Қуръони азимушшаън маҳсуб мешаванд. Хуб, сунани арбаарам қавми масҷиди мо хуб медонанд, ки иё чӣ китоб ҳастанд. И чор китоби суннат ки номбар кардам, дар якҷоягӣ бо Саҳиҳи Бухорӣ ва Саҳиҳи Муслим сиҳоҳи ситаи аҳли суннат валҷамоаро ташкил мекунанд. Шаш китоби саҳиҳтарини аҳли суннат валҷамоаро ташкил мекунанд. И аз забони гӯҳарбори Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам хориҷ шудааст. Имом Насоӣ дар сунани хеш, Имом Тирмизӣ дар Ҷомеъ сунан ва Ибни Моҷаи Қазвинӣ дар сунанаш ва дигар муҳаддисо, ака одамои маъруфтарин ама номбар кардаистам, аз ҳазрати Бурайда разияллоҳу анҳ, саҳобии Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, ривоят мекунанд, ки ҳазрат фармуд, яъне ҳазрати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуд: инна алаҳда аллади байнана ва байнаҳум ассалоҳ фаман таракаҳа фақад кафар. Ба дурустӣ аҳду паймоне ки байни мо ва байни аъроб аст, намоз аст. Аҳду паймоне ки мо ба хотири қабули ислому имони аъроб бастаем, намоз аст. Ё ба қавли дигар гӯем, фарқи байни мо ва байни мушрикбои араб ҳамин намоз аст. Пас ҳар касе ки намоза тарк мекунад, кофир мешавад. Имом Аҳмад Ҳанбал, яке аз аимаи арбаи аҳли суннат вал ҷамоа, бо истинод ба ҳадисҳое ки дар боло овардем, дар фавқ ва ира маҷмӯи ҳадисҳои ислом ривоят кардиянд. Ҳеҷ китоби ҳадисе нест ки ин ҳадисҳо дар онҷа наомада бошад. Ҳукм кардааст: ҳар касе ки қасдан як намози фарзиро тарк мекунад, кофир мешавад ва аз ислом хориҷ мешавад. Имом Абу Ҳанифа, имом Молик ва имом Шофиӣ ино ҳукм мекунанд, яъне ки ҳадиса таъвил мекунанд бар ин ки инҷа сухан дар бораи шахсе меравад, ки фарзияти намоза қабул надорад, фарзияти намоза инкор мекунад. Яъне шахсе агар бошад, ки фарзияти намоза қабул надошта бошад, гӯяд ки чӣ намоза бихониву чӣ нахонӣ, ҳардуш баробар аст, ё ки, наъузу биллоҳ, гӯяд ки намоз фарз нест, ин шахс кофир мешавад, аз доиратулислом хориҷ мешавад. Аммо шахсе ки фарзияти намоза қабул дорад, аммо ба сабаби тамбалӣ, ба сабаби бехушӣ ё ягон сабаби дигар намоза қасдан тарк мекунад, аимаи салоса, имом Абу Ҳанифа, имом Молик ва имом Шофиӣ мегӯянд, ки фосиқ мешавад, муртакиби гуноҳи кабира мешавад, аммо аз ислом хориҷ намешавад, ҳукм ба куфрш карда намешавад. Хуб, ман иншоалло яқин дорам, ки аксари кулли бенамозое ки дар ҷомеаи мо ҳастанд, ҳамин тоифаро ташкил мекунанд, яъне касое ҳастанд, ки фарзияти намоза қабул доранд, аммо ба бехушиву тамбаливу сабабҳои дигар, ки ман ҷавон ҳастам, хоку бало ҳастам, ҳоли намоза ҷиддӣ гумон накардиян, намехонанд. Хоб, бигзор ҳукм ба куфр шу карда нашавад, аммо муртакиби гуноҳи кабира шумо медонед яъне чӣ? Яъне шахсе ки ба муқобили Худованд ҷинояти бузург кардааст, ба муқобили Худованд ҷинояте кардааст, ки шояд ҳукмаш қатл бошад ё ҳукмаш ҳабси абадӣ бошад. Агар асрҳои пеша бигирем, давлатҳои исломиро, касе ки ба тамбалӣ намоза намехонд, намоза тарк мекард, ба қавли имом Молик ва имом Шофиӣ қатлш мекарданд, аммо ба қавли имоми аъзам Абу Ҳанифа, ба фатвои имоми аъзам Абу Ҳанифа, дар зиндон меандохтанаш. Қозӣ таъзираш мефармуд: то замоне ки тавба накунад, ислоҳ нашавад, намоз нахонад, аз зиндон хориҷиш намекарданд, дар ҳамон зиндон мемонд. Муртакиби гуноҳи кабира яъне ки нисбати Парвардигори бузург ҷинояте кардааст, ки агар Худо хоҳад, мебахшад, агар нахоҳад, мувофиқи ҷинояти кардагиш ҷазо мегирад. Субҳоналлоҳ! Агар Худо хост, мебахшад, яъне ба машияти Парвардигор вобаста аст. Ӯ гуноҳе ки кабира ҳисоб мехӯрад, ӯра на рӯза кафораташ мешавад, на ҳаҷ кафораташ мешавад, на намозҳои фарзии дигар. Гуноҳи кабирара баъди тавба кардан, баъди анҷом доданаш бояд мунтазири раҳмати Худо бошӣ. Агар Худо хост, тавбата мепазирад, гуноҳта мебахшад, аммо агар нахосту ба адлаш гирифт, мувофиқи ҷинояти кардагӣ ҷазота мегирӣ. Ва ҷазош чи аст? Лобисина фиҳа аҳқоба, лубскунандагон дар ҷаҳаннам ҳуқбаҳо. Як ҳуқб аз 80 то 100 сол аст, як ҳуқб аз 80 то 100 сол. Ака, тасаввур кунед, барои як гуноҳи кабира агар Худованд ба адл гирад, дар дӯзах партояд, 80-100 сол бисӯзӣ. Ва уламо мегӯянд, ки як рӯзи ҷаҳаннам, як рӯзи қиёмат баробар аст ба 1000 сол. Чӣ қадар мешавад? Субҳоналлоҳ, чанд миллион сол мешавад. Агар мо мефаҳмидем, ки масъалаи намоз чӣ қадар ҷиддӣ аст, валлоҳ, сармона дар санг мезадем, ин намоза тарк намекардем. Аммо то ба ҳол намедонем, ки ин чӣ ҷинояти бузург аст. Шайх Саъдиро ҳамат мешиносед. Дар замонҳои шӯравӣ шайх Муслиҳиддин Саъдии Шерозиро бо номи шоири инсонпарвар, шоири гуманист, шоири насиҳатгар тарғиба ташвиқш мекарданд. Дар тамоми дунё ҳар касе ки бо шеъру бо илм адаб ошно бошад, номи Саъдиро медонад. Дар тамоми дунё осори Саъдӣ ба аксари забонҳои дунё тарҷума шудааст. Аз инглисӣ ва фаронсавӣ ва немисӣ шурӯъ карда ба русӣ ва дигар дигар ҳама медонанд. Ҳамчун як шоири насиҳатгар мегӯянд, ки аз ҳама бештар дар ҷодаи адабиёт Шайх Саъдии Шерозӣ насиҳат кардааст. Ҳамо бани одам аъзои якдигаранд, ки Шайх Саъдӣ гуфтааст, сурудааст, ҳадиси пайғамбарро ба назм кашидааст, ба аксари забонҳои дунё тарҷума шудааст. Аксари мардуми мутафаккирро, аксари мардуми бо ақлу бо фаросату бо фарҳанг ира аз ёд медонанд. Мо ира ҳамчун инсонпарвар мегӯем. Бибине, мега тамоми бани одам аъзои якдигаранд, фарқ надора ӯ ки аст, немисай, русай, тоҷикай, арабай, ҳама аъзои якдигаранд, зеро бандаҳои Худо ҳастанд, ки дар офариниш зи як гавҳаранд, зеро ки падару модари ҳамаш Одам алайҳиссалому мома Ҳаво буд. Чу узве ба дард оварад рӯзгор, дигар узвҳоро намонад қарор. Агар як аъзои бадан ба дард биёяд, тамоми дигар аъзоҳо ба ин ҳамовоз мешаванд, ҳамаш тап мекунанд, хобат намебара, иштиҳод мегиреза ба дарди дандон масалан. То кас меҳнати дигарон беғамӣ нашояд, ки номад ниҳанд одамӣ. Модом ки як бародар ба балое мубтало мешавад, мегӯяд Шайх Саъдӣ, ту парво надорӣ, ғамгину маъюс намешавӣ ба азобу мушаққати ӯ, пас ту одамӣ нестӣ. Бибинед чӣ мазмуни бузург. Ҳамин шахси инсонпарвар, ҳамин шахси гуманист, ҳамин шахси насиҳатгар медонад дар ҳаққи бенамоз чӣ мегӯяд. Ҳоле мегӯянд, ки дар ислом бисёр сахтгирӣ ҳаст, дар кутуби шаръӣ бисёр ҳукмҳои сахт меояд. Кутуби шаръиро ясно мондем, ай адабиёти советӣ, гум советира, аз адабиёти классикии тоҷик, аз адабиёти бузурги форс барои шумо мисол меорем, аз Шайх Саъдӣ, ки насиҳатгари мову шумо аст. Ҳазрат мегӯяд: вомаш мадеҳон, ки бенамоз аст, гарчи даҳанаш зифоқа боз аст. Одами бенамоз ай гуруснагира даҳанаш возам ки шава, як луқма нонаш надӣ. Ку фарзи Худо намегузорад, аз қарзи ту низ ғам надорад. Одаме ки парвои фаризаи Худо надора, шукргузории неъмати Худоро намекуна, парвои қарзи ту дора? Бенамоз да нате, мега, як луқмаи нона мега ба бенамоз нате. Ҳамун бузурге ки мега бани одам аъзои якдигаранд, бибине ки нисбати шахси бенамоз чӣ хел сахтгирай. Охи ин масъала масъалаи ҷиддия. Субҳоналлоҳ, чаро мо намегем, ки масалан қонун сахтгирай, як одам як каса кушт, ё ҳукми қатлш метан, ё мебаранд абадӣ ҳукмш мекунанд, то вақти зинда буданша дар зиндон бошад. Чаро мегем сахтгир нест, вақте ки инсоне ки Худо халқш кардааст, тамоми нӯшу неъмата барош муҳайё кардааст, фармони Худоро иҷро намекунад? Аз ида ҷинояти бузург мешавад. Субҳоналлоҳ, ин ҷиноят бар зидди Худо аст. Сахтгирӣ аз ҳамин хотир аст. Ҳазрати Абдуллоҳ ибни Амр ибни Ос разияллоҳу анҳумо ривоят мекунад аз пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам. Мегӯяд, ҳазрат боре ҳамроҳи асҳоби бузургвори хеш нишаста буд, зикри намоз рафт, дар бораи намоз суҳбат рафт. Ҳазрат фармуд: ман ҳофаза алайҳо канат лаҳу нуран ва бурҳонан ва наҷотан явма алқиёма. Ҳар касе ки панҷ намоза муҳофазат мекунад, ин панҷ намоз фардо рӯзи қиёмат барои ин нур мешаванд, торикӣ ва зулмати қиёмата барош рӯшан мекунанд ва ҳуҷҷаташ мешаванд ва василаи наҷоташ мешаванд фардо рӯзи қиёмат. Ва ман лам юҳофиз алайҳо лам такун лаҳу нуран вало бурҳонан вало наҷотан явма алқиёма. Аммо касе ки ин панҷ намоза муҳофазат намекунад, ё аслан намехонад, ё агар хон дар вақташ намехонад, қазо мекунад, ё дар Рамазон мехонад ва баъди гузаштани Рамазон боз таркш мекунад, ин шахс фардо рӯзи қиёмат на нур дорад, на ҳуҷҷату далил дорад дар пеши Парвардигор, на василаи наҷот дорад. Ин сухани пайғамбари мо шумо аст. پیغمبر صادق. و کان یوم القیامه مع قارون و فرعون و هامان و ابی ابن خلف لعنت الله علیهم اجمعین. و فرد روز قیامت خداوند ایرا یا در کامرای قارون میپرتویا یا در کامرای فرعون یا در کامرای هامان یا همراه ابی ابن خلف. لعنت خدا بر هر چهارش بود. خب قارون گمان میکنم که حجت به معرفی کردنش نیست. یک قارون بدبخت شما میدونه، منکر زکات، شخصی که تا به حال زمین فروش میبره، شخصی که دشمن خدا و دشمن موسی علیه السلام بود، علیه السلام. قارون قصه شما کرده بودیم یک جمعه، من یاد دارم. فرعون هم برای شما بسیار بسیار معروف و مشهور است، خاصتا فرعون موسی. این بدگهر چنان کشی بد دارد، چنان فعلی بد دارد که تمام مسلمانان عالم از او باخبر هستند، از کفرش باخبر هستند، از اینکه دعوای خداگی کرده است در قرآن. خداوند بیان میکند که این بدبخت گفت انا ربکم الاعلی، من پروردگار بزرگ و بلند شما هستم. مردم مصر به عبادت خود میخوند، از این باخبر و واقف هستید. هامان وزیر همین فرعون بدبخت است. حالت شد که فرعون وقتی که ثبات موسی علیه السلام دید، معجزه های موسی علیه السلام دید، در شک ریب افتاد، ددیله شد. با هامان که وزیرش بود مصلحت کرد که مبادا همین موسی راست بگه و موسی پیغمبر خدا باشد و ما گناهگار و شرمنده شویم. ای هامان، تو دانشمند هستی، خوب چقدر فکر کن، نشود که با احمق شویم و شرمنده و رسوا گردیم. هامان بدبخت زار زار گریست، گفت ما یک خدا را میشناسیم، نعوذ بالله، و همون تو هستی. نخو با خدا عبادت کنه، خدا که بندگی کنه، پس خداییش چی میمونه؟ و فرعون از راه زد. اگه تصور کنه که عذاب ای چی نام میشود، از راه زننده یعنی شیطان، شیطان انسی، یا همراه هامان حشر می شود یا همراه ابی ابن خلف. درباره ابی ابن خلف من میخوام که یک کمی براتون معلومات بدم، زیرا اکثر مردم ابی ابن خلف نمیدونن. او سه پرسناژ گفتیم در تاریخ بسیار مشهور هستند، اما ابی ابن خلف برای اهل علم معلوم است، معروف است، اما اکثر مردم نمیدونند. ابی ابن خلف یکی از تاجران مکه مکرمه بود، از سروران قریش است و دشمن بسیار بسیار سرسختی رسول الله صلی الله علیه و سلم بود. این به سعادت به حد دشمنی داشت نسبت محمد صلی الله علیه و سلم که هر وقت در راه میدیدش میگفت یا محمد صلی الله علیه و سلم، من یک اسب برای تو تربیه کردیستم، ولی جوش دادیستم، خوب جو مست شوه، فربه به قوت شوه، بعد در بالای همو اسب میبرم سوار میشم و به سم اسب تره به زمین یکسان میکنم میکشم. وقتی همین سخن گفت به جان رسول الله صلی الله علیه و سلم رسول، گفت انشاءالله من تره میکشم، انشاءالله. گفت انا اقتلک، حالی میبینی مرگ تره خداوند به دست من میگذارم. وقتی که پیغمبر خدا در کور زبان زد، نیت کرد، البته که خداوند او را جامعه عمل میپوشاند. و این ابی ابن خلف بسیار ملعون بود. اگر یگان شناسش یا یگان رفیقش از مردم قریش ذره با محمد صلی الله علیه و سلم مهربانی میکرد، این میرفت قطیش جنگ جنجال میبرداشت. تو آدم نیافتی که قطیش رفیقی کنی، مهربانی کنی. ببینه به سعادت ظلم خودش، تعدی خودش یک طرف ایستاد، دیگرها را نمیگذاشت که با حسن توجه همچی یک انسان مهربانانه به محمد صلی الله علیه و سلم رفتار کنند. امام عبدالرزاق در مصنف و امام بیهقی در دلایل نبوتش روایت میکنند به اسناد، میگویند ابی ابن خلف یک دوست داشت در مکه مکرمه با نام عقبه ابن ابی معیط. انشالله شما با دو شخصیت آشنا میشید، با دو شخصیت منفی. مثبت مردم میشناسند که منفی ها را کم میدونند. Уқба ибн Аби Муайт ҳамсояи Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам дар паҳлӯи хонаи пайғамбар буд хонаш. Ва ҳазрати Абдуллоҳ ибн Аббос ривоят мекунад ки бисёр марди ҳалим буд, меҳрубон буд, ҷавонмард буд, бо саховат буд. Уқба ибн Аби Муайт тоҷир буд, моли зиёд дошт. Вақте ки аз тиҷорат аз Шом бозгашт мекард, таом омода мекард, мардуми шарифи Маккаро даъват мекард, раисо, сарваро, одамои номдор, маъруфҳоро даъват мекард хонаш. Ва ҳазрати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳамеша садри маҷлисаш буд, дар ҷои беҳтарин мешинондаш фарзанди Абдулмуталлиба. Ҳазрат боре омад, нишаст, таом нахӯрд. Гуфт: ҳамсояҷон, барои чӣ таом намехӯрӣ? Гуфт: ма ана биокилин таомак валлоҳ. Ман, гуфт, қасам ба Худо, таомта намехӯрам ҳатто ташҳада ан ла илаҳа иллаллоҳ ва анни расулуллоҳ, то замоне гувоҳӣ натӣ ки Худованд Аллоҳ маъбуди ягона аст ва ман пайғамбари ӯ Худо ҳастам, таомта намехӯрам. Ту мушрики, охи таоми туро ман чӣ хел бихӯрам? Ин сухана вақте гуфт, Уқба ибни Аби Муайт гуфт: ла илаҳа иллаллоҳ Муҳаммадун расулуллоҳ, ашҳаду ан ла илаҳа иллаллоҳ ва ашҳаду аннака расулуллоҳ. Гувоҳӣ дод, имон овард. Ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам аз таомаш истеъмол кард. Рӯзи дигар Убай ибни Халафи малъун, ки дар Шом ба даст омад, дид дар кӯчаҳои шаҳр мишмиш мекунанд ки Уқба ибни Аби Муайт мусалмон шудааст. Омад хонаш, аз занаш суол кард, гуфт: чӣ дард расидааст ин рафиқи моро ки ҳама мишмиши ҳамира кардесиям? Гуфт: мусулмон шуд рафиқат. Ин бесаодат ҳар боре ки меомад назди ҳамун, ҳардуш рафиқи наздик буданд, дӯсти бисёр наздик буданд, назди ҳамун рафиқаш мерафт ва ба хонаш даъваташ мекард. Ин бор дига ба суроғаш нарафт. Рӯзи дигар Уқба ибни Аби Муайт огоҳ шуд ки Убай омадааст. Ҳайрон шуд ки чаро мара хабар нагирифт, огоҳ насохт. Ба хотири дуову салом наздаш меояд. Вақте ки салом арз мекунад, ҷавоби саломша намегардонад. Гуфт: ё Убай, чӣ дард расидааст тура? Чаро ту посухи саломи моро нагуфтӣ? Гуфт: чӣ хел ман ҷавоби саломи тура бигум дар сурате ки ту дини падарота тарк кардаи, мусулмон шудаи? Қасам ба Худо, гуфт, дига қатъи гап намезанам, рӯта нигаҳ намекунам. Уқба гуфт: ё Убай, гуфт, ту инсон ҳастӣ, охи мардуми Қурайш бо ҷавонмардишу аз дигар мардум фарқ мекунанд, бо меҳмоннавозӣ, бо ҳурмату эҳтироми саидҳоро донистан фарқ мекунанд. Як шахси бузург, як шахси ба обрӯ ва иззат, Муҳаммади Амин, хонаи ман омад ва аз хӯрдани таомум ибо кард, чӣ хел ман имон наёрам? Гуфт: то замоне калимаи шаҳодата ба забонат наронӣ, нонта намехӯрам. Охи ман чӣ хел рӯм мешава? И чӣ ҷавонмардӣ аст ки ман бигзорам ки ҳамин шахси бузурги шариф нони маро нахӯрда аз хонам хориҷ шава? Аз ҳамон хотир, гуфт, ман калимаи шаҳодата ба забон рондам. И бесаодат Убай гуфт: ваҷҳи мин ваҷҳика ҳаром ҳатто таътияҳу фи маҷлисиҳ фатабзуқа фи ваҷҳиҳ ва таштумаҳу биахбаси мо таъламу мин ашшатм. Гуфт: агар назди Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам наравӣ, дар ҳамун маҷлисе ки ҳамроҳи рафиқҳо шиштааст, дар рӯш туф накунӣ ва бадтарин, қабеҳтарин дашномҳо, ҳақорату дашномаш натӣ, рӯи ман ба рӯи ту ҳаром. Тамом, ба ҳаме дигар дӯстии мо ба қатъ. Ва ин Уқба ибни Аби Муайти бесаодат, ки аз ҳидояти Худо маҳрум буд, ҳамун калимаи шаҳодат як ба забонаш омаду аз бас ки гумроҳу аҳмақ буд, шак райб дошт, субот ки надошт, ба сухани ҳамин дӯсти аҳмақаш омад назди Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам, дар чеҳраи муборакаш туф андохт, дашномаш дод. Ҳазрат туф аз пешонии муборак тоза кард, як нигоҳаш кард, гуфт: хориҷан мин ҷабали Макка лазарабту унуқака сабро. Агар, гуфт, бадгахт, ман туро аз ҳамин Макка берун дастрасат кунам, дар куҷое ба шамшер сарта аз бадана ҷудо мекунам. Шумо тасаввур кунед аҳволи ботинии пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, ки як ҳамсояш, як касе ки то ба ҳол пишакша пушт нагуфтааст, бо реқатиш дағалӣ накардааст, дар миёни маърака биёяв дар рӯи ҳабиби худо туф андозад. Дар баъзе ривоят омадааст, аз Абубакри Наққош ривоят мекунанд, ки ҳамун туфи кардагиш баъзе чилчаҳош омад дар рӯи худаш зад, падарсаг ба бемории барас гирифтор шуд, ба бемории махав гирифтор шуд. Уқба. Аммо пайғамбар башорат дод, тара гуфт агар ман хориҷ аз Макка ки дастрас кардам, дастгират кардам, сарта аз бадана ҷудо мекунам. Вақте пайғамбар чизеро таманно кард, магар Худованд мегузорад ки ӯ иҷро нашавад? Ҳамин соле чанд нагузашта буд, ки дар ҷанги Бадр Уқба ибни Аби Муайд асир афтод. Миқдод ибни Асвад разияллоҳу анҳ Уқбаро асир гирифт, даст поша бастааст, пулокаш кардасту ака ният дорад, ки и бою сарватмандай, пули калон мегиру аз фарзандошу мефурӯшумаш. Ӯ вақт ҳоли фидия гирифтан аз асирҳо иҷозат буд, Худованд ҳоли манъш накарда буд. Дар роҳ меомаданд, ки Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам чашмаш дар чашми Уқба ғалтид. Гуфт: ё Али, гарданша бизан. Доду фиғона бардошт, гуфт: фарзандои ман чӣ мешаванд? Фарзандом ма ки нон мета, ки нигаҳбин мекунам? Барои фарзандом кира бигзорам? Ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфт: оташи ҷаҳаннама. Ман тура ваъдат карда будам ку. Миқдод гуфт: ё Расулаллоҳ, охи ман аз ин умед дорам, ки дастам кор кунам, пул бигирам. Гуфт: ё Миқдод, ризқу рӯзира Худо мета, аз Худо талаб кун. Худованд дар Қуръон ира баён мекунад дар сураи Фурқон: аъузу биллаҳи мин ашшайтони рраҷим, ва явма яъаззу золиму ала ядайҳ яқулу я лайтани иттахазту маа ррасули сабила. Рӯзе ки золим пушти дастша ба дандон мегаза, пушаймон мешавад, ки э кош ки ҳамун замоне ки ман калимаи шаҳодата гуфтам, дигар гумроҳ намешидам, ҳамроҳи Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам идома медодам роҳма, рафиқи Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам мешидам. Ё вайлато лайтани лам аттахиз фулонан халило. Э хок дар сарам, мега, вой бар ман, кош ки ман ҳамин малъуни Убай ибни Халафа рафиқ намегирифтам. Лақад азаллани ани зикр баъда из ҷоани. Ин малъун, ин шайтон аз роҳи ҳақ, аз зикр гумроҳам кард, вақте ки Худованд ҳидоятам карда буд. Ва кана шайтону лилинсони хазула. Шайтон ҳамеша инсон ана хеле аҳмақ мекунад, дар гумроҳӣ мекашад, дар залолат, дар хорӣ мекашад. Ҳамин хел гирьяву нола мекард, ки ҳазрати Али зад, сарша аз баданаш ҷудо кард. Фазалика алазоб ва лаазобу лохирати акбар. Тамоми душманои Худову Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам огоҳ бошанд, ан ҳамин азоби дунё шудай ва азоби охират аз и бузургтар мешавад, ки Уқба ибни Аби Муайдҳо, Убай ибни Халафҳо дар оташи ҷаҳаннам абадулобод месӯзанд. Хуб, Убай ибни Халаф вақте ки аз тақдири ҳамун рафиқаш Уқба ки огоҳ шуд, ҷонаш дар таҳлука буд. Медонист, ки Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам башорати марги бадбахта додааст, гуфта буд, ки ман худу мекушам тура. Дар ҳангоми ҷанги Уҳуд, вақте ки шикаст бар лашкари мусалмонон афтод, мардум дар грез афтода буданд, Убай ибни Халаф дастбардор набуд. Шамшер дар дасташ, дар болои асп савор, ҳамун аспе ки тарбия кардааст, мегуфт: валлоҳи ло наҷафту ин наҷо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам. И саллаллоҳу алайҳи васаллам, мо мегем, ки умматҳои ҳабиби Худо ҳастем, ин лаънатӣ намегуфт. Гуфт: қасам ба Худо, агар Муҳаммад наҷот биёба, ман наҷот намеёбам, зеро Муҳаммад вара башорат додааст, ки мекушумад. Бояд ҳамиҷа биёвумуша, дар ҳамин вақти шикаст хӯрдани мусалмонҳо кора ба анҷом расонам. Дар ҷои Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам дид, ҳамроҳи асҳоби бузургвораш ҳуҷум кард. Асп давон ба тарафаш мерафт, аз дур наъра зада. Вақте ки баъзе аз асҳоби бузургвор хестан, аз ҷумла Саъд ибни Аби Ваққос, хостан ба муқобилаш бароянд, ҳазрат гуфт моненаш наздиктар шава. Вақте ки хеле наздик омад, ҳарбаи Саъд ибни Аби Ваққоса гирифт. Ҳарба найзаи хурдеро мегӯянд, ки бо даст партофта мешавад, дротик барои касое намедонанд. Ҳарбаро дар дасташ гирифт, ҳазрат тарафи Убай андохт. Пайғамбари Худо пиёда аст, Убай дар болои асп савор. Найза омад ҳами гарданша, бехи гардана харошид, пӯсти гардана гирифту гузашт рафт. Яъне як изе монд, халос, ҳам як пайи кандагӣ, ки як изи хун буд. Убай ибни Халаф аз болои асп хиша дар замин андохт, доду фиғон карда, қаталани валлоҳи Муҳаммад гуфта, гиря карда ба пеши мушрикои Қурайша омад, ки маро Муҳаммад куштааст. Гуфтан: э Убай, ҳичи дард дарасидааст, изо намекашам, як паяки андака, я изи андака, ба ҳичи балот намераса. Гуфт: э мардуми аҳмақ, медоне ки башорати марга ба ман кӣ додааст? Башорати марга бар ман Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам додааст. Валлоҳи лав базақа алайя лақаталани, қасам ба Худо, гуфт, агар дар рӯи ман туф мекард, ман мемурдум, чӣ ҷои он ки ба найза бизанам. Ман аз як чи тааҷҷуб мекунам, бародарои азиз: душмани Худо ба гапи Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам бибинед чӣ қадар эътиқод дорад, ки ҳама ба як изи андак мега, ки ваъдам кард, мембурум, ман ба ҳами дард мемурам. Агар дар рӯм туф мекард, мега, ман мемурдум. Аммо мо ва шумо даъвои умматии Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам мекунем, афсӯс ки аз фармудаҳош фарсахҳо дурем. Насиҳат мекунем: э додарҷон, охи ин намоз рӯшноии ду чашми пайғамбар тай, бихон. Ғолибан мехонам. Э ҷавона мард, охи пайғамбар гуфтааст, дар 7 солагӣ фарзандотона амри ба намоз кунӣ, о ту 40 сола шидай, баъд мехонамаш, каяй? Ту 400 сол умр диданӣ. Субҳоналлоҳ, як кофир ба гапи Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ба ҳадди эътиқод дорад, ки мега, агар дар рӯи ман туф мекард, ман мемурдум. Омад назди Абу Суфён. Дар ахбор омадааст, ки мисли гов бо асп мекард. Дар тамоми таърихҳои муътабари мо омадааст, наъра мезад, бо асп мекард. Абу Суфён, ки сардори Қурайш буд дар ҷанги Уҳуд, гуфт: ё Убай, охи ту шаҳсавори Қурайши, марги ту айзанако изона мекашӣ, ай ту нахуба як пай қадар хита задаву куфтаву гиряву нола кунӣ? Гуфт: ё Абу Суфён, валлази нафси бияди лав кана лази би кана би аҳли Ҳиҷоз ламоту ҷамиа. Э Абу Суфён, гуфт, қасам ба Худо, қасам ба Худое ки ҷони ман дар қабзаи қудрати ӯст, ҳамин дарде ки ҳозир дар ман аст, агар ба тамоми мардуми Ҳиҷоз тақсимаш кунӣ, ҳамаш мемиранд. Ту чира медонӣ? Ту ира як пайи андак ҳисоб накун. И изи Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам, и қисоси Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам, и дард ма ман худо медонам. Агар дар миёни тамоми мардуми Ҳиҷоз, ки иборат аз Маккаву Мадинаву Тоиф аст, дарди мана тақсим кунӣ, ҳама мемирам. Ҳақиқатан дар раҳ мурд бадгӯҳар, и кофири малъун мурд. Ина и аз сазои амали ҳар бадбахте ки саркашӣ мекунад, инод мекунад. Ва ҳар як душмани Худову пайғамбара иншоалло чунин як ҷазои мунтазир аст, ҳам дар дунё ва ҳам дар охират. Пас касе ки намоза тарк мекунад, торики салот аст, ё ҳамроҳи Қорун ҳашр мешавад, ё ба рафоқати Фиръавн, ё ҳамроҳи Ҳомони вазираш, ё ҳамроҳи анами бадбахти Убай ибни Халаф. Бародарои азиз, ҳамчун як бародар насиҳат мекунем, ки масъалаи намоз бисёр ҷиддӣ аст, бисёр ҷиддӣ аст. Бисёр эҳтиёткор бошед дар масъалаи намоз, лофу газофи касеро гӯш накунед. Шахсе ки ба хотири молу сарвати дунё намоза тарк мекунад, ӯ ҳамнишини Қорун аст. Шахсе ки ба хотири ҳукумат, ба хотири давлат намоза тарк мекунад, ӯ ҳамнишини Фиръавн аст. Касе ки ба хотири риёсату вазорат намоза тарк мекунад, ӯ ҳамнишини Ҳомон аст. Касе ба хотири тиҷорат ба хотири мардикорӣ, ба хотири кори дунявӣ намоза тарк мекунад, ҳамнишини Убай ибни Халаф аст. Аллома Ибни Қайими Ҷавзия ҳамин ривоята дар Зодулмаодаш овардааст, ҳамин шарҳ тавзеҳ овардааст. Пас, бародарои азиз, нисбати намоз бисёр бояд мувозиб бошем, ки ин як ҷиноят аст, қасам ба Худо. Як ривояти Имом Ғазолӣ дар Мукошафатулқулуби хеш меорад ва ҳамин ривоята Шамсиддини Заҳабӣ дар Алкабоираш овардааст, ки дар замони